ассалому алайкум ба ҳар яки мардуми тоҷикзабон. имрӯз боз як хабари навро пешкаши шумо мегардонам ки умедворам писанди ҳар яки шумо мегардад. парвозҳо барои аз тоҷикистон бурдани шаҳрвандони русия ба таъхир афтод. мақомоти русия гуфтанд ки се парвози чартери барои берун баровардани шаҳрвандонаш аз тоҷикистонро барои муддати номуайян ба таъхир андохтаанд. сафорати русия дар душанбе рӯзи 29 апрел хабар дод ки парвозҳое ки аз 30 апрел то 30 май барномарезӣ шуда буд барои муддати номаълум ба таъхир андохта шудаанд, чун гуфтаҳо барои омадани ҳавопаймоҳо ба тоҷикистон бо мақомоти душанбе идома доранд. сабабҳои таъхир гуфта нашудааст. масъулини сафорати тоҷикистон дар русия ва намояндагии ширкати ҳавоии Уральский авиалайн дар тоҷикистон мегӯянд ки парвозҳо танҳо барои интиқоли шаҳрвандони русия аст ва онҳо ба тоҷикистон бидуни мусофир парвоз мекунанд. мақомоти тоҷик мегӯянд ки то ҳол ҷониби русия барои анҷоми чунин парвозҳо иҷоза дарёфт накардааст. сафорати тоҷикистон дар русия гуфтааст ки шаҳрвандони тоҷик набояд фирефтаи харидории билетҳо барои парвоз ба тоҷикистон шаванд. сафорати тоҷикистон дар русия ба маълумоти ҳамватанон мерасонад ки парвози ҳавопаймоҳои пешбинишуда ин хатсайрҳои чартерӣ буда аз ҷониби ҳукумати федератсияи русия танҳо барои баргардонидани шаҳрвандони русия яъне хоҳишмандонаш аз тоҷикистон ва дигар кишварҳо ташкил карда мешавад ки пас аз иҷозати ҷониби тоҷикистон амалӣ мегардад. парвиз наҷмиддинов, як масъули маркази матбуоти вазорати корҳои хориҷии тоҷикистон гуфт ки воқеан то ҳол ситоди ҷумҳуриявии пешгирӣ аз паҳншавии бемории коронавирус дар тоҷикистон барои анҷоми се парвози чартерии ҳавопаймоҳои русия иҷозат надодааст. барои пешгирӣ аз паҳншавии бемории COVID-19 тоҷикистон аз 15 март иртиботи ҳавоӣ бо кишварҳои хориҷиро қатъ кардааст. рӯзи гузашта вазорати корҳои хориҷии русия хабар дод ки ба манзури берун овардани шаҳрвандонаш се парвоз аз тоҷикистон ба шаҳрҳои Новосибирск, Сургут, Екатеринбург ва Москваро анҷом медиҳад. сафорати тоҷикистон дар русия хабар медиҳад ки ин парвозҳои чартерӣ танҳо барои берун овардани шаҳрвандони русия аз тоҷикистон анҷом дода мешавад ва муҳоҷирони тоҷикро аз русия ба ватан интиқол намедиҳанд. аммо ба сурати як сабаби эҳтимол метавонам бигӯям ки шояд сабаби ин тасмим вазъи эпидемиологӣ дар русия бошад ки теъдоди зиёди мардум гирифтори бемории COVID-19 мебошанд, афзуд вай. савол: русия беҳтар ё бозгашт ба тоҷикистон? раҳмон улмасов, коршиноси масоили муҳоҷират дар тоҷикистон, бар ин назар аст ки феълан ҳузури муҳоҷирони тоҷик дар русия барояшон беҳтар аст. агар онҳо ба тоҷикистон оварда шаванд, барояшон бояд ҷойи карантин ва муолиҷа пайдо кард. дар русия шароити онҳо беҳтар аст, зеро муҳоҷирони кории сохтмончиро феълан аз бемориҳо муолиҷа мекунанд ва барои ин кор созмонҳои байналмилалӣ маблағ ҷудо кардаанд. ин муҳоҷирон агар ба тоҷикистон баргарданд, маълум аст ки онҳо бепул ҳастанд ва дар зиндагиашон дар ватан барояшон мушкил эҷод мешавад. аз ин рӯ ҳоло ҳузури онҳо дар русия барояшон беҳтар аст, гуфт раҳмон улмасов. хуршеда амрақулова, роҳбари маркази фарҳангии тоҷикони муқими русия, бар ин назар аст ки беэътиноӣ ба сарнавишти даҳҳо ҳазор муҳоҷирони тоҷик дар русия гуноҳи бузурги мақомоти тоҷик аст. вай мегӯяд ки мақомоти тоҷик танҳо аз тарси коронавирус намехоҳанд муҳоҷиронаш ба ватан баргарданд, зеро ҳатто барои карантин кардани онҳое ки бо се ҳавопаймо метавонанд ба ватан баргарданд, аз 600 то 900 ҷой дар кор аст. агар мақомоти тоҷик бозгашти онҳоро мехостанд, онҳо метавонистанд ба мақомоти рус фишор оваранд ки муҳоҷиронро бо ин ҳавопаймоҳо биёранд, вале ин корро накарданд, мегӯяд хонум ҳамрақулова. хуб дӯстони азиз, чуноне ки шунидед, ҳоло ягон ҳавопаймо аз русия ба тоҷикистон парвоз намекунад. аз ягон ҷо ҳоло билет нагиред, танҳо интизор бошед қай тамом мешавад бемории вирус, баъдан сарҳадҳоро кушоянд, баъд метавонед билетҳоро харидорӣ намоед. хайр дӯстон, то барномаҳои дигар.